Assalomu alaykum barobaro aziz. Ярдоанди лайк мечхим ва ҳатман дар канали мо подписаться метонем. Курси имрӯзаи мо 1000 рубл 121 сомон дар бонки Миллии Тоҷикистон, бонки Эсхата 1000 рубл 121, бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 119, Газпромбанк 1000 рубл 116, Коммерцбанк Тоҷикистон 1000 рубл 120, Душанбе Сити 1000 рубл 121, Ҳумо 1000 рубл 121, Витаминбанк 1000 рубл 121. Бародарои азиз, раҳмат барои дастгирӣ ва ҳама як шумо ман миннатдорам, ки дар канали моро дастгирӣ метонед ва лайкҳои худро дариғ намедонед. Бародарои азиз, имрӯза курси мо ҳамин буд. хоҳиш мекунам, ки лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Раҳмат ба ҳамат.